ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз мо мувофиқи хоҳиши сершумори шумо фақат пасудои навинкаи нави ҳамин дина бозорро магӯра барои шуморо намоиш метем ки шумо роҳат кунен. не ки пеш аями навор ҳамунҷа як лайка гуфтани гапай ҳамро як меҷиқем баъд видеоро тамошо мекунем. ина 500 сомон, ина калонош 500 сомон. Ман фақат нархои оптовиша гуфтестам ки шумо метавонед ки савдо кунед бигирен. 500 сомон калонош, ина майдаш 450 сомон. нигоҳ кунед ки чӣ хел навинкаи фасон буромадай. беҳад хушрӯай фасонай ё мевагиракан. Мевагирак ина бинен дурунш ҳам гул дора, ай туруш хели санг задагӣ ҳамаш ҳами куҷояш ҳам мебини санг хати урӯишоташ ҳастай сваровски хати. сангҳои сваровски ба ё расидан уже дига бисёри бачи санг дар карто зиёдӣ кард неюдамона часпондестанд. ина марҳамат нигоҳ кунед худтон. ина ман ай таҳшам нишон додестам ки чӣ хел шумо ҳамин фасон ҳамин дастархонда мемонӣ, ҳамин дусе чиз мемонӣ, тамом гӯё ки дастархон ба дараҷои хушрӯшӣ. анаё дона гиракан 4 хона дора, 4 хона дора. ай 400 сум сар мешавад то 450 сомона донагиракои аҷоибот фасон. инаё 6 хонааш 400 сомон, инаё 450 сомон. инаё дутаи ахир 450 сомон, 500 сомон. фасонои хушрӯ. ина ман айта гирифтам ки шумо таҳшона бинед тош хайб хака ай тош ҳам гирифтагӣ ҳастем. яке ай болош гирифтам ки ай бараш гирифтам ки хушрӯгиёша бубинед. аммо дастархонда беҳад фасони хушрӯ метавонӣ. инаё 200 сомон, 200 сомонӣ набор ҳама чиз аст, то қайчиш ҳастай, то савзи пӯскунака ҳамаш ҳастай. 200 сомон фирмениш. марҳамат шумо бубинед. инаё 200 сомон, 200 сомон, 200 сомон. ҳамин хел меравад. ё на ман нархи октовра гап зистам ки 200 сомон да шумо комплект ҳама чиз тона мегиред. ина бубинед ки чӣ дора. 60 сомон бо 220 сомаш ҳам дора. ӯ бо ҳами ҳам снимаиши даста дорам барои ҳамо қимата нагане. инаиш ҳам снимат мешавад. ина марҳамат нигоҳ кунед. тап ана маҳкам мекунӣ. 200 ина 200 ҳамин снимаишиҳо як баробар қимат бидастан барое ки якам духовкада мемонӣ ҳамха разница дора нагане. инаёш 20 сомон донаш. инаёш 25 сомон. инаё 10 сомӣ бо як бор дига бинед. бо ма чапана сиёмка кам ки шумо бубинед. ина миём 13 сум, 15 сум. ина вибр када любой хеша шумо метавонед ки харидорӣ кунед. ошимам чизора ки бисёр. ина қошқако 3 сомон, 3 сомон 6 та дора. 6 кара 3 18 мешава. 18 сомон. 3 сомонӣ қошқои тоза ниржавӣ занг намезаб дастан. ҳамча поис хати рехтагӣ ай. 8 дарвоза меояен. 8 дарвоза ҳамҷода рехтагӣ ҳама чиз. 8 дарвоза то ахирша меояен. ина ё комплект барои тӯй рафтан 300 сомон. ҳама чиза дора. 300 сум, 300 сум, 350 сум. марҳамат то видеои оянда як видеои зур дорем. марҳамат пагоҳ тамошо кунед. саҳар эфир меравад. боқӣ сарбаланд бошед. дар панаҳи худо бошед. бинандагон ва тамошобинони мо.